троллҳо, ботҳо ва ахбори ҷалъӣ мавзӯест, ки дар фазои иттилоотии муосир бештар аҳамият пайдо мекунанд. Троллҳо ва ботҳо одамон ё барномаҳои идорашавандае ҳастанд, ки бо мақсади дасткории афкори ҷамъиятӣ тавассути эҷоди шубҳа муҳтаворо дидорисозӣ ва интишор мекунанд. аммо биёед ин мавзӯъро то ҳадде дақиқан баррасӣ кунем. троллҳо маъмулан дар фаъолиятҳои интернетӣ навиштани паёмҳо ва ирсоли муҳтаво бо мақсади эҷоди ихтилоф, интишори иттилооти бар дурӯғ ё танҳо барои саргарм кардани мухотаб аз ҳисоби дигарон ширкат меварзанд. ҳисобҳо ва саҳифаҳои ҷалъӣ ё фейкиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ троллҳо меноманд, ки дар пасманзари онҳо одамони воқеӣ қарор доранд. онҳо ба ивази пул ё таҳти фишор дар шабакаи интернетӣ шарҳу эзоҳи фармоишӣ мегузоранд ва ҳадафи онҳо аксар вақт дидаву дониста вайрон кардани қоидаҳо ва меъёрҳои рафтори онлайнӣ аст. ботҳо барномаҳои худкорӣ ҳастанд, ки метавонанд супоришсозӣ ва танзими онҳоро ба суръати онлайнӣ анҷом диҳанд. аз онҳо барои эҷоди ҳисобҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, муҳтаво ва интишори ахбори ҷалъӣ ё худ фейкӣ истифода мекунанд. ботҳоро ҳам барои ҳадафҳои хуб, масалан барои худкорсозии вазифаҳои маъмулӣ ва ҳам бо қасди харобкориҳо, масалан ба хотири дасткории афкори ҷомеа эҷод мекунанд. одатан троллҳо ва ботҳо дар арафаи рӯйдодҳои муҳими сиёсӣ махсусан фаъол мешаванд. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки аксар маврид онҳо ҳокимияти вақтро ситоиш мекунанд. дар зери паёмҳои саҳифаҳои расмии сиёсатмадорон истиноди мақолаҳо ба сомонаҳои иттилоотӣ шарҳ гузошта, интиқоди шахсони эътирозгар ва номақбулро пуштибонӣ мекунанд. троллҳо ва ботҳо одатан якҷоя кор мекунанд. ин кори як нафар нест, балки фабрика ё фермаҳо амал мекунанд, ки ҳар як корманди он ҳамзамон мудирияти то 20 адад ҳисобҳои ҷалъиро ба уҳда дорад ва ҳамарӯза садҳо шарҳ мегузорад. бо ин роҳ онҳо метавонанд ба афкори ҷомеа таъсир расонанд. ботҳо дар интернет ба одамони мушаххас ҳамла мекунанд, хабарҳои фейкиро интишор ва нуқтаи назарҳои муайянро бадном месозанд. ботҳо байни худ баҳсҳо эҷод карда бо лайкзанӣ ва бо нашри мавод мавзӯъҳои фармоиширо ба таври сунъӣ ба мавзӯи доғу рӯзмарра табдил медиҳанд. илова бар ин, вазифаи онҳо дар баробари баррасии мавзӯъҳои ночиз таваҷҷӯҳро аз асли масъала дур кардан аст. ботҳо ҳеҷ гоҳ фикри худро баён намекунанд, балки онҳо аз манфиатҳои фармоишгарони хеш дастгирӣ мекунанд. дар ҳақиқат ошкор кардани троллҳо ва ботҳо осон нест. эҷоди саҳифаи ботҳо ё худ ҳисобҳои фейкӣ метавонад аз якчанд моҳ то якчанд сол тӯл кашад. дар ин муддат ҳалқаи дӯстонро зиёд мекунанд, аксҳо мегузоранд. одатан аз ин гуна аксҳои саҳифаҳои одамони воқеӣ дар дигар кишварҳо нусхабардорӣ мешаванд. истинодҳо ва ёддоштҳо нашр карда мешаванд, то ин ки профайл воқеӣ ва боварбахш ҷилвагар шавад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳатто аккаунтҳои tasbitшуда ё худ верификатсияшуда метавонанд қалбакӣ ё фейкӣ бошанд. аз ин рӯ баъзан ботҳоро аз шахсони воқеӣ фарқ кардан хеле душвор аст. яке аз роҳҳои мубориза бо троллҳо, ботҳо ва хабарҳои қалбакӣ рушди малакаҳои тафаккури интиқодӣ ва қобилияти таҳлилии иттилоот, инчунин тафтиши далелҳо ва истифодаи манбаъҳои боэътимоди иттилоот мебошад. илова бар ин, алгоритмҳо ва технологияҳои махсус вуҷуд доранд, ки ба ошкор ва мубориза бо хабарҳои қалбакӣ ва паҳншавии онҳо мусоидат мекунанд. муайян кардани ботҳо дар интернет вазифаи нисбатан душвор аст, зеро имкон дорад онҳо барои тақлиди рафтори инсон барномарезӣ шаванд. бо вуҷуди ин, якчанд нишонаҳо мавҷуданд, ки метавонад дар муайян кардани ботҳо кӯмак расонад. якум, намоя ё профайли ҳисоб. ботҳо маъмулан дорои профилҳои холӣ ё бисёр маҳдуд бо теъдоди зиёди навиштаҳои тасодуфӣ ва имлоҳои ғалату номуносиб ҳастанд. онҳо инчунин хеле кам муштарӣ дошта, ба теъдоди хеле зиёди ҳисобҳо пайравӣ кардаанд. дуввум, фаъолият. ботҳо метавонанд 24 соат дар шабона рӯз фаъол бошанд ва дар муддати кӯтоҳ муҳтавои зиёдеро нашр ва шарҳ диҳанд. онҳо ҳамчунин ҳангоми шаб ё дар вақти фаъолияти ками корбарон метавонанд ба таври ғайриоддӣ хеле фаъол бошанд. севум, рафтори маъмулӣ. ботҳо имкон доранд намунаҳои рафтори қобили пешгӯӣ ё маъмулӣ ба монанди бознашр ба таври худкор ё шарҳу эзоҳи вожаю ибораҳои калидии хос дошта бошанд.
4. посухҳо ва паёмҳо. ботҳо ба паёмҳо ё шарҳҳо умумию қолабӣ ё номураттаб посух диҳанд. онҳо инчунин метавонанд аз ибораҳои такрорӣ ё истинодҳо ба захираҳои беруна истифода баранд. 5. вокуниш ба чолиш. агар шумо шубҳа кунед ки ҳисоб бот аст, метавонед онро ба чолиш кашед. масалан, бо пурсидани саволҳои душвор ё дархост аз он барои иҷрои як амали мушаххас. ботҳо метавонанд ба тарзи боварнокарданӣ бениҳоят зуд ё номуносиб посух диҳанд. дезинформатсия ё дурӯғпароканӣ чӣ аст ва он чӣ гуна ба ҷомеа таъсир мерасонад? ин унвони дарси минбаъдаи мо аст ки манзури шумо хоҳад шуд. бо дарсҳои саводи расонаӣ дар Радиои Озодӣ.